Мавлавӣ Абдураҳмони Ҷомӣ фармуданд: хуррам он кас ки дар ин дафтари нек рақами хайр кашиду асари нек гузошт. Имрӯз дунёи моро яке аз фарзандони шинохтаи мардуми тоҷик Бобохон Сатторӣ тарк карданд ва ҳам рақами хайр гузоштанд ва ҳам асари нек гузоштанд. Аз зумраи яке аз натоқони хеле ҳам шинохтаи кишвари мо, солҳои зиёд дар Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вазифаҳои гуногун фаъолият намуданд. Ба хешу табор, ба аҳли фарзандони эшон сабри ҷамил хоҳон ҳастанд. Даргузашти устод Сатторӣ дар ҳақиқат барои соҳаи телевизион ва радио талафот аст. Як касе ки зиёда аз 40 сол ҳаёти худро дар назди микрофон, яъне бо мардум гузаронданд. Ва устод Сатторӣ шодравон вақте ба фазои иттилоотӣ, ба фазои фарҳангии кишвари мо ворид шуданд, ки на ин ки кор кардан, балки ба кор дохил шудан дар соҳаи телевизион ва радио бисёр мушкил буд. Бо гузашти умр, яъне бо ҳамин хел таҷрибашон ғанӣ гашт, ки ҳамун ба воситаи сухан мардума ҷазб кардан, маъракаро ба даст гирифтан, садри маҳфил шудан, ба воситаи сухан дар образ дуромадан, ҳамин маҳорат барошон бисёр сайқал ёфта буд ва дар ҳар маҳфил, дар ҳар чорабиние ки ворид мешуданд, он чорабинӣ ранги дигар мегирифт, таровати дигар мегирифт, яъне ки толор зиндатар мешуд. Ишқро дар хуни ман, дар ҷони ман обу хоки ин ватан парварда аст. Нахли шеру шоириро дар дилам меҳри поки ин ватан парварда аст. Кам бародар будам аз рӯзи азал, ёфтам садҳо бародар дар ватан. Яке аз фарзандони асили миллати тоҷик, як шахсияте ки як умр маҳфилороӣ мекард, бо сухандонӣ, бо инсонгароӣ, бо меҳрубонӣ, бо хизматҳои шоён дар ҳамаи маъракаҳои фарҳангӣ ва хусусан дар мавҷи радиои Тоҷикистон тамоми мардумро бо мазмуну мундариҷаи маъниҳои зебои ҳаёти имрӯза ошно мекард. Ман хеле афсӯс мехӯрам, ки ин хел дӯсти наздик ва ин хел шахси меҳрубонро аз даст додем. Ба оилаи инҳо, ба ҳамаи наздиконашон сабри ҷамил мехоҳам. 42 сол, аз соли 1982 мана то соли 24 фақат ватан гуфт, ватан сароид, ваҳдат гуфт, ҳамдилӣ гуфт, некӣ кард, меҳрубонӣ варзид ба тамоми мардуми Тоҷикистон ва ному кораш ҷовидонист. Ҳаминро бояд ман таъкид кунам, ки воқеан ҳам зиндагии ин кас омӯзанда аст. Мо бояд бахусус насли баъди онҳо аз чунин як родмардон, ҷавонмардон саховат, меҳрубонӣ, меҳандӯстӣ, бародарӣ, ҳамдилӣ биомӯзем. Берӯи ту хуршеди ҷаҳонсӯз мабод, ҳам бе ту чароғи оламафрӯз мабод. Бевасли ту кас чуман бадомӯз мабод. Рӯзе ки туро набинам, рӯзе ки туро нашнавам, он рӯз мабод. Барои ман аз рӯзи аввале ки аз соли 1977 ба ин даргоҳи муқаддас қадам мондам, чун донишҷӯи курси панҷум, то ба ин дам ана ҳамон даргоҳи муқаддасро мемонад ва ба худ ба ёдам ва бароям ҳамчунон ҳаст ки агар як рӯз ин даргоҳро надароям, аз обу ҳавояш нафас нагирам, бо ду-се ҳамкорам, шогирдам, ҳамсинам ҳамсӯҳбат нашавам, он рӯз барои ман рӯз нест. Шишаи нанги маро ҳар санг натвонад шикаст, ҳифз созам хешро бо қудрати яздониям. Пушти он 70 пуштам хок бусеро надид, ман Фаридуни Бадахшӣ, Рустами Хатлониям. Аз балоҳову қазоҳое ки омад бар сарам, дар паноҳаш дошт арвоҳи Алии Сониям.